акма шоева фароғат акма хаем кор манди ами тозаги шаҳр даем касоби дута духтарчаем хай аками замина ай тарафи хонаи падари амиё гуфтам ки биги ҳуҷҷатша ту бара дар онҷа хона бисоз мо ҳуҷҷатша мегирем митсемет хай на сохтам намиқа кардам ина дидесем 4 девол акам зури занакам камераса 4 девола кардам на қарби 5-6 сол шид на ҳуҷҷатша метия на ягонча имрӯз пага инаи моҳ инаи сол ягон ҳуҷҷатша наметия хидмам зурм ака амиқа мераса инами кор мекунам ки амқаки дар ях хона хидматдарума дорам духтар устодем хай акам ҳозиам мавоши ҳозиам бароям я хурданата бароя раҳгирот мешава хай гуфти чӣ нашава ки бо айсар ёро чапа кунам айсар бисозам ёшам акам адирора кандам як қават лой мондам як қават кирпич мондам бо дар иқа ҷон каним биброра ҳуҷҷатша битама ки бо дилпир бошӣ бигӯй ки хайҳо бо бирам ай банкҳо қарз кунам ба ҳамун ҷони рафтагит бо ай банкҳо қарз кунӣ бо биёй бизанӣ яка ҳуҷҷата метим ака гуфта сини духтарон ҳуҷҷата метима времени метим имзоҳотона мегирама биёй арза бинависем нанависем худо айҷатона мегиратон ака бо намекуни адира нуки адира бо ай дастмон гирифтанӣ дига ягон зурм намераса ки яка мисол ма ира ҳуҷҷатша хай бигум ки ҳуҷҷат дошта боша ки бо бирам агане қарз кунам биём хай бо бисозам ҳуҷҷатша наметавонам ҳуҷҷатша бита ки дилпирӣ шавам хай майли ака дарами ҷарӣ дарами адир дарами намӣ дарами пири ов бо дарами қамақалаш бига ки бес хай амқа ҷон канд ва пиштом ов кашидам инами халқи намиҷа ҳама шоҳидай ва пиштом ов кашидам дар 5 сол инамиҷара ман сохтам дар 5 сол дар 5 сол бо чанд бор борон шуштаст ма девол бардоштам чанд бор девол шуштаст ма девол бардоштам ҳамаи одамои ҳамсоё ҳамаш медонанд ва пиштом ов кашидам ва пиштом кирпича кашидам як қават кирпич мондам як қават лой мондагием и одами марди кора зора мекардем як қават лой қатӣ меорда мекард бечора як девола мезад одами марди кора зора мекард як девол ма мезана ина ҳака ҳамаш маълума ки чӣ хели задагӣ мерама беҳад хай танқисӣ мекашӣ чӣ хеле кунам ака гуфти ҳамун чӣ ки сели боронда беҳад азоб кашидам шав 3 шави ҳами борони сел омадагида беҳад азоб кашидам 3 шав ҳамита борон сел ҳами хели задане кард ки ӯ раҳо ӯ поён ака худованд акам раҳми ҳами камбағалиро хурдаст дар номи аллоҳ бимирам набоша намита нигаҳ кунам ҷарӣ намуса ҳамаш ҷарӣ я ваҷа бига мондаги ба ҷара ва ӯ даруно ҳаманта ов лағат кард диромад ина ҳамаша бо нишонат метам намедонам ки дар ду борони гамтари бизана худои рӯз нишонат я ва худо ҳами 3 шави ҳами борони сахта хона рафтам ки ӯ ҳей деволо ва бори ов задагиян акай будаму ва ӯ арматура чӣ задагиян нам шида диромад аз хонашона акай нимара бимиҳа худои рӯз нишонат якам як бор гамта сахт биёям та мерай ба поёна ранги наҳанаму ҷарие ки ҷар шидай бари девол